Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш дар Абу-Даби турнири калони UFC 308 ба анҷом расид, ки дар ин турнир чанд ҷангвари мусалмон баромад карда пирӯз шуданд ва дар ин навор мо натиҷаи турнир, бонусҳо, реаксияи ҷангварон ва ҳамчунин реаксияи Ислам Махачевро дар ғалабаи Илия Топурия омода кардем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз муҳорибаи Ринат Фахриддинов зидди Карлос Леал. Бояд гуфт ки ин муҳориба то қарори доваро рафт ва муҳорибаи хеле наздик буд, ки дар натиҷа доваро ғалабаро ба Ринат доданд. баъди онҳо Исмаил Наурдиев бо Бруно Силва ҷангид, ки ин муҳориба низ то қарори доваро рафт ва боз як мусалмони дигар Исмаил Наурдиев пирӯз шуд. баъдан ҷангвари бебохти афғон Фарид Башарат бо Виктор Хюго ҷангид ва бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди бебохти худро 13-0 кард. баъдан Абусупян Магомедов рақиби худ Бруно Ферейраро дар сеюм раунд бо тариқи усул шикаст дода нишон дод ки гӯштини худро хуб кардааст. Ана Мактибек Оролбой бошад мутаассифона дар муҳориба зидди Матео Жребецкӣ бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод, лекин беҳтарин муҳориба ва феъли чемпионии худро нишон дод. ҷангвари турк Ибо Аслан ҳамагӣ дар 51 сония рақиби худ Рафаэл Серкероро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод. Шарабуддин Магомедов, ки бисёриҳо бо тахаллуси Шарабулет мешиносанд, рақиби худ Армен Петросянро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод, ки ин нокаути ӯ хеле зебо ва дурахшон буд. бояд гуфт ки UFC Шарабулетро хеле пеш бурда истодаанд ва мухлисони ӯ рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. Магомед Анкалаев, чемпиони бекамарбанд, дар муҳориба зидди Александр Ракич бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва ӯ тамоми 3 раунд дар стойка ҷангид, ки ин муҳориба ба Дана Вайт писанд омад ва Дана гуфт ки Анкалаев арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. Ҳамзат Чимаев рақиби худ Роберт Уитакеро дар якум раунд бо тариқи усул шикаст дод, ки дар натиҷа манаҳи Роберт осеби сахт гирифт ва якчанд дандонои ӯ беҷо шуданд. ҳамин тариқ Чимаев нишон дод ки хайпи ӯ бесабаб нест. Илия Топурия Эл Матадор, чемпиони бебохти хатарнок, беҳтарин боксёри UFC, беҳтарин нокаутёри UFC, аввалин шахсе ки Макс Холлоуэйро ба нокаут равон карда тавонист. дӯстон, танҳо тасаввур кунед, Конор Макгрегор, Дастин Порье, Ҷастин Гейҷи, Александр Волкановский, Энтони Петтис, ягон тай аз онҳо Максро ба нокаут равон карда натавонистанд, лекин Топурия дар 3 раунд ин корро карда тавонист. касоне ки маро дер бозшуд мешиносанд медонанд ки ман мухлиси Макс Холлоуэйм, лекин ба ин нигоҳ нокарда ба боварӣ гуфта метавонам ки Топурия дар ҳақиқат ҷангвари олиҷаноб аст. акнун дӯстон мегузарем ба бонусҳо. беҳтарин муҳорибаи шом Матео Жребецкӣ зидди Мактибек Оролбой ба ҳар дуяш $50,000 бонус доданд. беҳтарин баромади шом Илия Топурия, Ҳамзат Чимаев ва Шарабулет ҳар сеяш $50,000 бонус гирифтанд. акнун мегузарем ба реаксияи ҷангварон. реаксияи Волкановский ва Диего Лопес. Генре Сехудов, Илия Топурия ҷангвари сол, на ин ки Алекс Перейра. Камару Усман, вау, ин хуки дасти чап олиҷаноб буд. Табрик Илия Топурия. Ҷастин Гейҷи, Топурия daстони сангин дорад, финиши даҳшатовар. Ислам Махачев, чемпионро табрик мегум, ин баромади беҳтарин буд. Макс, саратро боло бардор, ту легендаи, навиштааст Махачев. дӯстон, ба худи шумо кадоме аз ин муҳорибаҳо бисёртар писанд омад? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид. хонободу сарбаланд бошед.